забон яке аз рукнҳои асосии давлатдорӣ буда дар таҳкими давлати миллӣ мақом ва нақши муҳим дорад. аз ин рӯ забони миллат ҳамчун пояи давлат ба ҳисоб меравад. забони тоҷикӣ таърихи тӯлонӣ дорад. бо хату адабиёти ғании худ ҷаҳоншумул гардидааст ва дар роҳи таҳкими тамаддуни инсонӣ ва афкори башарӣ саҳми босазо дорад. бо забони ноби тоҷикӣ адибони барҷастаи миллат ашъори оламшумури худро эҷод намудаву то ба имрӯз мероси пурғановати онҳо ба мерос омадааст. забони тоҷикӣ маҳз дар даврони соҳибистиқлолӣ ба таври бесобиқа густариш ёфта, беш аз пеш нақшу мақом ва манзилати хешро ба ҳайси забони давлатии кишвари соҳибистиқлоли Тоҷикистон мустаҳкам намуд. забони тоҷикӣ аз шумори забонҳои қадими олам буда ба оилаи забонҳои ҳинду-аврупоӣ дохил мешавад ва се марҳилаи ташаккул ва таҳаввулро фаро гирифтааст. мо аз он ифтихорманд ҳастем ки яке аз миллатҳое ҳастем, яъне мо тоҷикон аз шумори миллатҳо ва халқҳое ҳастем ки дорои забон, дорои тамаддун, адабиёти миллӣ мебошем ва ҳанӯз дар замони қадим забони мо ба унвони забони давлатӣ, забони расмии аввалин императории бузурги ҳахоманишиҳон буд ки ёдгориҳои сангнавишта хеле зиёд боқӣ мондааст ва ин далолат мекунад ки воқеан забони мо забони қадим аст. дар шароити рушди босуботи ҳамкориҳои байналмилалӣ ва ҳамгироии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷомеаи ҷаҳонӣ талабот ба мутахассисоне ки забонҳои коргузории Созмони Милали Муттаҳид аз ҷумла забонҳои русӣ, англисӣ, арабӣ, чинӣ, олмонӣ ва фаронсавиро меомӯзанд меафзояд. вазъи имрӯзаи муносибат ба забон дар ҷумҳурии Тоҷикистон омӯзиши забонҳои русӣ ва англисиро дар низоми муассисаҳои томактабӣ, таҳсилоти миёнаи умумӣ ва олӣ таъмин менамояд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайваста дар баромадҳои худ қайд менамоянд ки забондонӣ яке аз омилҳои муҳими пешрафти кор маҳсуб шуда дар замони рушди пуравҷи илму техника, технологияҳои нав, алалхусус технологияҳои иттилоотӣ ва қувват гирифтани равандҳои ҷаҳонишавӣ бе омӯзиши забонҳои хориҷӣ, алалхусус забонҳои русӣ ва англисӣ тайёр кардани мутахассисон ва коршиносони ҷавобгӯи талаботи имрӯзаи ҷаҳонӣ, афзудани сарватҳои моддию маънавӣ ва ишғол намудани мавқеи сазовор дар миёни кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон хеле мушкил аст. дар баробари донистани амиқу ҳамаҷонибии забони модарӣ бояд ҳар кас ду забонро ақаллан ду забони хориҷиро омӯзад ва албатта аз ин бештар омӯзад ҳам зиён нест. яъне донистани забонҳои хориҷӣ, забонҳое ки имрӯз дар мақоми ҷаҳонӣ ҳастанд, барои ҳар як сокини Тоҷикистон, албатта хусусан барои насли рӯ ба камол, кӯдакону наврасону ҷавонон амри зарурӣ ба шумор меравад. имрӯз шурӯъ шудааст дар кӯдакистонҳо забонҳои гуногуно меомӯзанд, дар дабистонҳо меомӯзанд. аллакай мо медонем ки дар Тоҷикистон силсилаи китобҳо, асарҳо, луғатҳо, муҳовараҳо барои омӯзиши забонҳои гуногун таҳия шуданд. марказҳои гуногуни забономӯзӣ дар тамоми Тоҷикистон ҳастанд. ҳатто пажӯҳишгоҳҳои алоҳидаи омӯзиши забонҳои хориҷӣ дар мамлакати мо амал мекунанд. ин гуна ниҳодҳо барои ҳамин як марҳилаи тоза шурӯъ шудааст. омӯзиши забонҳои хориҷӣ яке аз равандҳои муҳим ва зарурӣ дар ҷаҳони муосир маҳсуб ёфта, на танҳо василаи омӯхтани забони дигар, балки роҳест ба сӯи ояндаи дурахшон. ҳар як забони наве ки меомӯзем, мо ҷаҳони худро васеътар, имкониятҳоямонро бештар ва зиндагии худро ҷолибтар месозем. қобили зикр аст ки имрӯз дар муассисаҳои таҳсилоти олии ҷумҳурии Тоҷикистон 16 забони хориҷӣ аз ҷумла забонҳои русӣ, англисӣ, олмонӣ, фаронсавӣ, итолиёвӣ, испанӣ, узбекӣ, форсӣ, арабӣ, чинӣ, кореягӣ, ҷопонӣ, ҳиндӣ, урду ва пашту ба мутахассисон омӯзонида мешавад. дар баробари муассисаҳои олӣ ва таълимӣ солҳои охир дар мамлакат марказҳои забономӯзӣ фаъолиятро ба роҳ мондаанд. ин марказҳо ба наврасону ҷавонон имконият медиҳанд ки бо усулҳои муосир забонҳои хориҷиро аз худ намоянд. ба гуфтаи мутахассисон, усули таълим, методикаи нав ва муносибати инфиродӣ ба ҳар як таълимгиранда боиси зиёд шудани шавқу рағбати ҷавонон ба омӯзиши забонҳо гардидааст. истифодаи василаҳои ҳавасмандгардонии ҷавонон ба забономӯзӣ ва доир ба равиши салоҳиятнокӣ дар шароити бисёрзабонӣ, насли забондон метавонанд дар рушди самтҳои мухталифи ҷомеа ҳиссагузор бошанд ва давлату миллати тоҷикро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ намоянд.